Ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ ҳол дорем, бародаро? Хубен, тинҷен, саломатиётон хубай? Кору бор, аҳволо хуб? Я чой дам ку, Муртазо, я чой кавти тавқ дам ку. Чӣ кавта ё сиёҳ? Биёр, мешафак. А? Сиёҳи зура. Вай ҷавоб додӣ? Папара ҷавоб додӣ? Чанд сум додӣ ча? Чо 3100? Чанд додӣ вай? Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат. Ибни Сино, сози, акай Берӯз, хуби, тенҷӣ? Салому алайкум, ака, сози, хуби? Алҳамдулиллоҳ, раҳмати Аллоҳ, мешава, саломат бошем, бародаро. Салому алайкум, ай Фархор, деҳаи Сайф Раҳимзоди Афардӣ. Зинда бошем, бародарои деҳаи Сайф Раҳимзоди Афардӣ. Сайф Раҳимзоди Афардӣ ин худаш як нобиғаи театру кинои тоҷик буд, режиссёр, кинематограф, аз ҳамун деҳаи ҳамун Фархор, ҳамун деҳа буд. Намедонам, номи ӯ деҳа пеш чӣ буд, вале номаша ба номи Сайф Раҳимзоди Афардӣ мондагианд. Муаллиф ва коргардони кинои «Ситораҳои сари танур». Даётон боша, агар як кӯдак дар даруни танур меғалта, «Қодире, Қодире» гуфта мегардаку. Даётон аст ҳамун чиз? Салом, ай Ваҳдат. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом, родной. Ҳама бародарое, ки салом нависондесен, ва алайкум бар салом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Кулсултон чия, яка? Кулсултони олучай дар кӯҳҳо мешава, олучаи зардаку сурхакай, вай беҳад ба маззаай да, хеле камтарак тиришмаззаакай, хеле тиришаки не, ки хушрӯай, хӯрданаш приятный ай, беҳад хубай. Вай қоқ мекунанд, бисёри ҷоҳода қоқ мекунанд, баъд аму компот мекунанд ай вай, баъд аму ана оштупа мекунанд, оштупада медозану мақсад шила мекунанд, давай медозанд. Мақсад, беҳад чизи хубай да, як олучаи табиӣ, олучаи кӯҳӣ, сода кара гирем. Кулсултон меган мода. Салом аз Сафиски база, бачаҳои Сафиски база. Ва алайкум бар салом ва раҳматуллоҳ. Акай Исмоил, телефонтон чӣ моделай? Редми Н я телефони я ҳоли зора. Салом, ака, хутон ай киҷо мешем? Беҳтарин инсон. Ман аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиганҷ. Дар ҳаққи ҳунарманд Давлатманд Холов як дуо кунед, ки ман аку нав тӯюмда заказш карда небудам ва хеле буд, бемор буд ку. Исмоилҷон, кай қурутоқури файрод мени, ака? Любое время биёем, бародаро, ҳар рӯз мо дар ҳамин ҷои корем. Ҳамаро хунук зад, ака. Барои чӣ хунук зад? Боғи мода ҳаст. Бале, вай бисёр минтақаҳои Тоҷикистонда бисёр мешавад. Салом, Сайф Раҳимзоди Афардӣ ай Помир нест? Не, не, вай Фархор буд. Салом, акаҷон, ман Сафархуҷа Фархорӣ, ба пеш. Зинда бошен, Сафархуҷа касе бошӣ. Исмоил, Москва хуба ё Питер? Рости гап, ман Москва фақат меҳмонӣ рафтагиам, тамом. А так Питерда, мо аввал Питерда будум, Питерда мозирам, Питерда будум, биёмам, Питер мебиём, ҷом ами ҷай. Ман қирғизон мешавам, акаҷон. Зинда бошем, бародаро. Салом, чӣ миллати, ака? Тоҷикиро зур медонӣ. Астағфируллоҳ, бародар, бу тоҷике худо. Ака, сози, хуби? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат, мешава, соз. Салом, ака Исмоил, сози? Алҳамдулиллоҳ, мешава. Ягон кори занакӣ нест, эълон мекардӣ, хуб мешуд. Чӣ кори занакӣ? Айдасо, чӣ ҳунар мебиёд? Дар кадом шаҳрем? Думи рӯбара нагӯй, бо олучаи думи рӯба. Рости гап, ман намедонам думи рӯбааш чиаю, вале олучаи Кулсултонаш ҳамун нари. Раҳмат, шерпаланги хумо. Зинда бошӣ, бародар. Салом, Амрат ку? Амрам кияй, бародар? Амрам кира дар назар дорӣ? Салом алейкум, ҳама каса созен, хубен? Алҳамдулиллоҳ, мешава, раҳмат. Хоб, ака, сумка чӣ хешид, ёфте? Не, наёфта, сумкара ҳозирам наёфта. Ака, як чиз пурсум, мумкин? Бале, пурсен. Сумка ёфт шид, ака? Не, наёфта. Ба худо, занум ки мефура, ака Исмоил. А бача занат мефора, бура да пеши отат бугӯ, охи дар патинкаи отат савзияй бодрингай мон. Охи мана меги зана мефора, ман зана натием. Охи гуфтиу гапо зана дода натору, тоба кара, худо, аҷоиб хеле зана мефора. Кида зана мефора? Ягон чизак биёр, додарҷон, хӯра мешава. Худо чӣ хеле, алҳамдулилло, меша. Бо ҳамун маляр чика напурсед. Оташ ба дар патинка турб мемонад. Ҳамун олуча думи думби буба, думби бубаш чие? Ман намедонам, ман ино моша намедонам. Амра доруфурӯш кира мега? Амра доруфурӯш. Исмоилҷон, якта оши бурида ташкил кун. Наметавонам карда, охи ягон кас тона карда. Биё, ина ташкил кунем оши бурида. Салом алейкум, ай бачаҳои Ваҳдат. Исмоил, зинда боши, шеринар ба пеш, омин. Салом алейкум. Кора буд накард, ай акай лангарӣ чӣ кора? Шукуров, шукури Аллоҳ. Исмоилҷон, зинда бошӣ, худо нигаҳбон. Ҳазор раҳмат, бародарое ки таманниётҳои хуб каресем, Аллоҳ баракаттон тия. Алҳамдулиллоҳ, қориҷон, сози хуби, тенҷи, саломатиёт хуба. Дуз чӣ шидак? Дузда наёфтем, табақи очагӣ нарасида. Не, охи наомадиян, ҳозираш панд. Астағфируллоҳ, ака, дар эфир ҳечи нахӯрдестай. Ваҳдатиё ба пеш, зинда бошӣ. Салом, қотит дар эфирай ку? Қотит кияй? Вай кира мега? А, бобоҷоно мегӣ? Не, вай намедонам. Як ёрдам буд. Чӣ ёрдам, бародарои азиз? Ака, гапат надорам. Ака, видеота рогатка гуфтем, бачама мегум, ман ба рогатка харид. Чизе не, шурбона неста. Як хурто намекунӣ? Шурбо хай, об шавад. Шурборо обша бардор, тамом. Ба ягон самбуса додестам ку. Бародарои азиз, брат, ман омадам, билетум гирифтӣ ку, ай Ташкент, раҳмат. О, зинда боше мардум Сибир. Алҳамдулиллоҳ, бародарам, зинда бошӣ. Москва доставка қурутоб мекунӣ? То Москвара қурутоб хунук меша, маззааш мепара. Да Москва нестай қурутоб. Ма тавақ, тавақ ма дорум чор дона. Гир таваққота биёрам, аксияи қурутоба гузаронем, баъди аксия ба гир баршона. Бародар, кадоме тавақ дорӣ, гир таваққота биёрам, аксияи қурутоба кунем, ягон қурутоб бепул метиҳем барои таваққотохи. Ака Исмоил, гап нест, саломат бошӣ. Салом аз номи бачаҳои Файзобод. Ака Исмоилҷон, зинда бошӣ. Просто дар аксия ки кардӣ, табақ бисёр дар кор, охи табақ бисёр дар кор меша, фатир бисёр дар кор меша, чака бисёр дар кор меша. Чакҳои мо ҳама домашний аю, ҳамин фатиру табақ проблема меша. Барои ҳамин аксия ин имирӯз тавақхон буд шава, ин имирӯз эфир аксияи қуртоба сар метеҳем. Э ака, 7 сол шуд, худам дар Сургут ҳастам, имрӯз се бор гуфта, оча, кай рогатка мехарем? Рогаткара нахар, охи, хе рава аптека, резин гир, жгут, як чӯи диқушара гир, рогаткаш соз. Охи дар пешм бошӣ, наздикӣ да ки фирти чой бори, рогаткаш мезанӣ, қариб 200 метр тирш мерава. Рогаткасозӣ да созум. Кӯдак будем, ам рогаткаомона мегирифт очам, қайчи қати мебирид, реза реза мекард. Бо пага медидӣ, ки як резини камери, ягон тупай жгута, як чира ёфтем, оварем, рогатка кардем, бо рогатка бозӣ. Салом аз номи бачаҳои ани, бачаҳои ани, зинда бошен. Нафаҳмидам, чӣ гуфтеси, Ясин. Жесарат аз санг. Исмоил ҷон, худоят, бобоҷон, қозихи шумо, бобои. Зинда бошем, бародарои азиз. Ман як дона дорам. Эй, кӯдакӣ, кӯдакӣ, ҷанг мешудем, эй, сезони ҷанго мешуд, кӯча ба кӯча, баъде группа ташкил мекардем, и ҷангави. Қишлоқи Симиганҷи мо ростӣ хел айдайро ӯ пара аю айдайрои пара, бо ҳар як кӯча ба худаш ном дорада. Мо кӯчаи ини тарафе ки қалъаи Болонима, кӯдак будем, қатъи мардуми кӯчаи Чуқонӣ бисёр ҷанг мешудем. Чуқонӣ мегӯянд як кӯчамона. Ҷангое мешудем, ки и занозанӣ чи, сангшапаку хокшапаку сари пода мерафтем. Эй, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Алҳамдулиллоҳ. Умар Содиқзода, чӣ бане, чӣ намоза мехондам, бародар? Ҳозир як бародаре ҳиҷома гирифтем, омадем, доштам инҷа. Че, камтарак авқоту намакш кам омада. Намак кане, намак дорад. Салом алейкум аз номи бачаҳои Қумсангир. Зинда боше мардуми Қумсангир. Салом, акаи Исмоил, зинда бошӣ. Ҳама кас, ман хати Билол Мухаммадзис мерам, меёрам шом, брат. Хуш омаден ҳама каса. Повар дар кора, ягон повар боша, марҳамат, биёен, бародарон. Бо иштиёқ. Саломат бошен, раҳмат. Чӣ авқота бо реклама, реклама дорӣ? Шӯрбо, ай ови шӯрбо, ҳичира реклама надорум. Э, ови шӯрбо ай хӯрдестем ша. Ака, номерота парто, номеро. Ойлики повар чанд сумай мегуфтӣ? 90 000 ойлик ша, ҷои хобуш, хурду хӯрокаш амҷа. Даштибеда медонӣ? Бале, Даштибеда медонам, бародар. Ҳе, ответ мон битед. Зафарҷон, ответ додестам ку, бародар, чиза ответи мухе? Салом, номи хушрӯ дорӣ, зинда бошӣ, бародар. Исмоил, салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракату. Ака Исмоил, то чанд моҳа билета мефурӯшӣ? Любой вақт, любой время. Ва алейкум ассалом. Язнаи Зулайхоро салом бугӯ, гапа надорам. Кӣ боша Язнаи Зулайхо? Сағира, гапҳои сахт гуфта будам, лекин пушаймонам. Шинохтем? Не, рости, Сироҷиддин Сайфуддинов, нашинохтумад. Исмоил, хов надорӣ чӣ? Хов не, охи, кор дам, ҷои кор да куҷо хов, бародаро? Мо кор даем то соатҳои 12, як шаба кор дем. Салом, нос мефурӯшед, дода? Не, не, мо нос намефурӯшем. Дар кӯдакит ҳезум мекашидӣ? О, яке рости гап, ман уқа ҳезумкашам набудам. Мардакӣ гапагу, мерафтум ҳезумдаву, ҷилои харм рехта рехта мерафт, хар ҷил карда наметонистум. Уқасо рафиқҳо меомадан, харма ҷил мекардан, мерафтем. Ба шабона мо кӯҳ мерафтем, соатҳои 2-и шав, 1-и шав мехестем, меомадем, якдигаримона файрод мекардем, ай даҳнои дар якҷоя мешидем, ба шав ҳезумда мерафтем, ҳезуми ғавсакда. Эй, вағучу хараб мерафтем, боғорро дуромада, боғорро шикор карда мерафтем, медоем помидору тарбузи маҳшара. Боғо медромадем, бодрингу модринг мечиндем, мерафтем кӯҳ, ба шав ташкилӣ буда кӯҳ. Гохи рӯз пул мепарфтем, ягон мурғ мехаридем ё ягон мурға мегирифтем, мебурдем. Аҷоиб даврао буд. Салом алейкум, Исмоил, шӯрбот гӯшт дора? Бале, гӯшт дора, не ки худам бегӯшт гуфтум, ҳами оша бардор гуфтум, тамом. Ака, ответ эко, ответ додесам, ака Исмоил, мегум, граница бирам Армения чанд сум? Ай, рости гап, намедонам. Сумка пайдо шид? Не, сумка пайдо нашуда. Салом алейкум, акам, документро овара? Не, охи. Ҳамун шерта як бори дига гу. Кадом шера? Маем экскаваторчик, додарма роӣ кам барои билет. Ки боша? Экскаваторчик барои билет. Чаро нигоҳ дорӣ? Се борай навиштесам, нигоҳ наменӣ. Нигоҳ дорум, бародаро. Хоб, билет чанд сум, ака? Ай киҷо ба киҷо? Ватсап қати гап занем, гап мезем. Исмоил, ай куҷои ТҶК мешӣ? Аз ТҶК, аз шаҳри Ваҳдат, аз деҳаи Симиган. Дар бораи Аҳмади Малярчик шумо не ки қатъиян ма Аҳмади Малярчик безор каред. Дар бораи Аҳмади Малярчик шохчада чӣ? Шохчада мерафтем. Боғои Асомаддин медаромадем, мезадем помидору бодринга, мерафтем кӯҳ, ба ус меомадем, ки Асомаддин рӯи раҳ мебиромад, анқа ҳақорат мекард, на оча мемонду, на авлоду, на аҷдод, анқа ҳақорат мекард, мегуфтем, мо надаромадем. Қай қапиди, мегуфтем, ба гавзан. Мерафтем боло, боғои кӣ медаромадем? Боғои бобои Набӣ тарбуз буд. Ай куҷои Тоҷикистони, ака? Ай шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиган. Исмоил, ай куҷои Ваҳдат? Ай Симиганҷ, бародаро. Ака Исмоил, як бор мана хонатон бар, хара ай пеш бинам. Ваҳ, ту хара дидагӣ нестӣ, Дилорон? Соли 2010 ман блокпост рафтагим, қишлоқи шумо. Қуртоб доставка мекунӣ Москва? Е, бача, то Москвара қуртоб ҷазирош мебурохи, ам Москвада нестай қуртоб. Ба шумо ай бачаҳои вақт, бачаҳои вақт, зинда бошӣ. Харет нар буд? Бале, нар буд. Салом, мо дар столовый дар Москав кор менем, қариб 40 намуд авқотай, не ки қурутоб нест. Хай, қурутобам ташкил кунед охи. Сағира ҳам дуз бидестай. Э, мо бачаҳо қати бисёрӣ мерафтем, хай, ҳами кӯдакӣ да, давраи беақлӣ. Ӯ давра ҷура беақлӣ буд, не ки хонагиҳо намедонистанд, ки хеле меке, медонистанд ку, пӯстма мекандан айтана. Ман ҳам қакам ганда будам, қочам ино ганда буданд, ки 2 рӯз муҳлат гуфтишона. Не, наовардиам, бародари азиз, наовардиам. Братан, лангари чӣ шид? Лангари чӣ? Файзо, сигарет чӣ? Э, бача, иҷа кафеа ё иҷа батра магазини нестай? Иштиҳои таом зинда. Не, дар ин магазинои мо, бародар, ҳеч чизо намефурӯшанд, ягон чӣ. Шашлик шӯрбо дорен, ака Исмоил? Шашлик шӯрбош чӣ хеле бо? Мулло Баҳруллоро мешиноси? Аси меган, Мулло Баҳрулло кия? Мулло Баҳрулло акаи таваллуди 90 ҳамуро мегуфта бошӣ? Баҳруллои Абдуллоро Исмоил нагӯша. Тамошот мекунам, камтар ҳиссиёт да будум, гапом гапҳои сахтат гуфта будум, риша мондай, ба ёдат назад. Сироҷиддин Сайфиддинов, не, рости гап, да ёдам назад, бародар. Мевадуз нест. Наби боби май. Салом, ай кӯчаи Майдон, зинда бошӣ, бачаҳои кӯчаи Майдон. Зинда бошӣ, эй кӯчаҳои ино мо чӣ мерафтем? Шикор. Кӯчаҳои шумо да шикор мерафтем. Питачокум як вақт ҳамон тараф буд. Аки Раҳматулло бобо хушрӯ медона, бобо. Мезадам, мӯи сара шона мекардам, сини пуштов медодум. Мерафтем онҷа, кӯчаҳои шумо мерафтем. Худат фаҳмидӣ чӣ ҷа мерафтем. Як бор мошин қати гузаштам, дидам ай дур. Э, бача, салом, ай номи Диамон ба пеш, бачаҳои Диамон зинда бошед. Ман қатъи Билоли Камазист мерам барои табақо. Биёем, бародар, охи. Исмоил, зинда бошӣ. Арақ дорен, ака? Э, бача, шумо мастен, чиен, ба худо? Исмоил, брат, ами Аҳмади Малярчик устои зурай, рекламаш мекардӣ, брат. Майли, ман авай реклама мекунам, авай шумо як бор гирем, пеши ман биёрен. Кияям одам ҳами Аҳмади Малярчику Аҳмади Мал биёрен, ман қатъи авай як видео кунам. Худо нигаҳбонтон боша, гавзанитон мада маъқулай. Афсӯс, дар Москваем, ага намерафтум кафетон. Гап нест. Ака Исмоил, Раҳматӣ Талбака мешинохт? Ё, бародар меша, вай ака буд. Вай амо 3 сол, 4 сол калонай. Вай ака буд, вай медонам, бародар буд. Вай Симиган ҷои хурмоай. Шаҳло Мансурова, баъд ина ин занакай, нигоҳ ку, чӣ нависонда, бадбахти лаина, Аллоҳ хорот куна. Шаҳло, Шаҳло Мансурова нависондагӣ одам. Нахо ту зан ҳами ҳами хе калимаҳоро нависонӣ, охи. Биё, ҳеҷ нагум та. Мембари бихезӣ, кор кунӣ. А, бародар, ман дар ҷои кормум, ту худои худта бугӯ, ман ай саҳар дар ҷои кормум кор карестам. Ту бихез, бура, кор ку. Охи, чӣ мана тамошо кара шиштай? Ман дар ҳамин ҷа кор мекунам, кафеда кор мекунам, ҷои кор маямин. Дар эфир авқот нахӯр. Чува нахӯрам дар эфир авқот? Ана, бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бо лаззат, бо мазза. Фақат мехӯрӣ. Акай Қиём саломат мега. Саломат боша, акай Қиёма салом расон. Шири мурғ ҳаст? Не, нест, ака. Шуморам доля месупорем, баъд намесупорӣ доля, гунаҳгор мешавӣ, худат гуфтӣ ӯ рӯз. Ака, албат ҳеҷ ка намехара авқотота, худат мехӯришон. Ҳамин аҷоиб хе саволо метиҳен да, бародарои азиз. Ин тиҷоратай, бародарҷон. Ҳамин бисмиллоҳ гуфта, хести, саҳар кора сар кардӣ, иншааллоҳ, Аллоҳ ризқа метиҳад. Ман, алҳамдулиллоҳ, клиентои корхонаам хубай, шукр, ҳазор бор шукр. Ман ҳама бародарои Питер будагӣ мебиёянд, таомҳои моро мехӯранд, мешинанд, чақчақ мекунем, мехезанд, меранд. Бо ин корай, бародар, як рӯз клиент меша, як рӯз намеша. Хело ҳам бомазза. Камтарак оти бенамак буд, намакш кардам, хушрӯ шуд. Брат, қатъи бобои лангарӣ гапотон гирехта? Не, чӣ барам? Акам, таваллудтон чанда? 1993. Бобои миллионер, ака Исмоил, Шаҳлои. Бале, бале, чақчақ карага. Салом, тарбуздузия айпалак. Ака, гап надорам, хеле босабр будаем. Э, бқача, бас ки, хӯрдана нависта. Ака, гап надорем, ака, ба мазза хӯрди шӯрбора. Мебинамуд, мегум, ҳамара партом, думи тура гирам. Приятный аппетит, спасибо, брат. Исмоилҷон, иқа нақл кун, чизои зур нақл мекунӣ, зинда бошӣ. Мурғи крук ба русӣ чӣ мешавад? Ҳамин мурғи крук чӣ мешуд? Як прикол буд ку, дила савол дода. Ака, ман духтарам дар кафетон, чандта бояд фатири варақӣ бикунем? Э, фатиркун ёфтум, бародаро, апо, фатиркун ёфтум, дер карем. Кадом метро да, ака? Метро Приморский да. Якум бор бирем, ягон скидка ҳаст, биёем, бародар, иншоалло, мекунем скидка. Тоқид канем, тоқим дар хона. Исмоил Баҳрулло, 1990, додари Абдулла. Вай бародарай, бародарҷон, вай ака мешавад, вай қатим кор карагай, вай беҳтарин дӯстай, рафиқмай, ҳамсояй, бачаи амакимай. Моро падаромон падарошно буданд, падаромон. Мо ранги бачаи амакием қатибаё, ҳамхе амак бача борем. Беҳад инсонои хубанд, беҳад бачаи хубанд, ҳамашон рафиқоанд. Акаи Баҳрило беҳад бачаи шухайда, шух, бачаи шухи чақчақия, нағз мебинамша, ба худо, бародарвор нағзш мебинам, ба худо, ба мисли бародари худо. Беҳад бачаи аҷоиба, хел бача. Я билет гир, равем, кор кунем, метем. Чӣ гуфтӣ? Не, қарз наметем, брат. Ай куҷои Тоҷикистони? Ай Ваҳдат, деҳаи Симиган. Оли мегреза гапотон. Чӣ ба мегрез? Исмоил, ба Аҳмеди комментария гишна намони, аво тахр шиканта сер кун. Э, мехӯрам, манам хеле мехӯрам, бародар. Э, паат, ҷавоб те, ай куҷои Тоҷикистони? Худат паат. Ай Ваҳдат мегум, ай Симиган, девонаи ту. Ҳад барзаго би як кас надонам, ман должен бояд саволи ҳамин қанависондагӣ одаморо монам, ҷавоби саволи тура тиём. Барзаго. Салом, Айёвон, зинда боше мардуми Ёвон. Зинда боше Исмоил, ман Конибодомиз лайка задам. Зинда бошӣ. Ака Исмоил, биё бизнеси помидора сар кунем. Бизнеси помидора иншааллоҳ мешава. Исмоил брат, оли Аҳмади Малярчика меёрумуш, як рекламаш мекунӣ, бачаи шуха. Гир биёр шохӣ. Салом, Айёвон, бихон охӣ. Хондестем, бародаро. Салом алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Тоқира қати сумка бурдан чи? Не, тоқи авҷа. Салом, ай соҳиби боғ дар вақти дуздӣ гирехтагӣ. Ака Исмоил, ака Исмоил, ҳамун бизнеси ангура нақл кун. Исмоил, як афсонаи калака қати момаш нақл кун. Ин савоти инора би. Каз не достгирӣ. Исмоил, як афсона. Э, бача, серёга, афсонара рав бибит нақл кун охӣ. Биби надошти вақтишда, бибит афсона намегуфтакта. Исмоил, харт омода буд ё на, рост бугӯ? Нар буд. Э, мара бригадир намегирӣ, брат? Бригадир дар иҷа дар кор нест. Қарз не, дастгирӣ надорум, бародарҷон, пул надорум, дастгирирам карда наметавонам, бародар. Ман қатиш кор кардагим Баҳруллоро, валло, беҳтарин инсоне. Бале, инсони аҷоиба. Салом алейкум, ай Нижний Новгород. Бачаҳои Нижний Новгород зинда боша, бача, фақат мехӯри ку. Салом алейкум аз Краснодар, зинда. Салом алейкум аз Сургуда. Салом алейкум, салом алейкум, бародар, чӣ хеле? Алҳамдулилло. Салом ай Восе, бачаҳои Восе зинда боша. Ака, бақачара сумкара ёфтӣ? Не, наёфтем, бародаро. Илтимос, акаҳо, гапҳои бад нанависонед, ҳоме шумо масъул мемонед. Ака, ягон бор ай пушти арӯз шата хӯрдаи? Зур зур гап мезанӣ, ҳикояра. Э, ҷура, ака, и рӯи пушти арӯз шатахӯрира нагӯ. Ами хезадагиан ма ки хара дар саҳроҳо ухе намезанам. Шатае ки ман ай пушти арӯсбозӣ хӯрдагиам, аҷоиб давро буда. Хеле задагиам ма ки қариб як моҳ дар ба ҷойгоҳ ҷома хобидам. Тамоми аъзои баданам сиёҳу кабуд шуда буд. Салом, устод, сози? Алҳамдулилло. Сумкара ёфтан? Не, наёфтиян. Ҳама каса лайка монед. Салом ай Чормағзак, зинда боша, ҳама каса лайка монед. Салом, обод бошӣ. Гови фурӯшӣ надорӣ? Не, надорам. Документҳоро гум кардӣ чӣ? Не, як одами дига документҳоша гум кардагай. Дар кафеи мо як одам документҳоша гум кардагай. Ака Исмоил, саволҳои кӯдакишона нахон. Не, брат, мома ман надидам. Якта ҳиҷома накушодӣ? Ҳиҷома дорум ку, бародарои азиз, ҳиҷома дорум. Дар шаҳри Санкт Петербург ҳиҷомаи Исмоил дорум, бародаро. Салом, царанг тамаввал. Башанг фуксозу тамаввал ҷуру. Салом, сарбаланд бошӣ, зинда бошӣ. Салом ай Масҷо, ба пеш. И гапи навай, Масҷо, ба пеш, зинда бошӣ. Салом ай Чормағзак, бихон шеринар. Хондесем. Кайф кайфи ту, кайф кайфи ман барои чӣ? Августа чанд пулай билет Внуково ҳафтум билет? Эҳе, то августа, бародар, Аллоҳ умрмонатия, Аллоҳ зиёдат куна. Омин, омин. Салом алейкум, Исмоил, ҳамун шераке дар эфири лангарӣ гуфтӣ ку, ҳамура як бори дига гӯй, бародар. Дар эфирм аст, айдро хоновая. Билетҳо арзон шуд? Ай киҷо ба киҷо? Сумкара наёфтӣ чӣ? Қати камераи вайрона тап тап мекунӣ, ман суратонта дорум. Гап гап таптап. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракат. Акифе, чӣ ба Исмоил ба харат мерафти арӯсбозӣ? Не, мардум ёвон нахоҳ арӯсбозиро ба хар равед. Тавба кардам, девонаи шумо чише? Мардуми ёвон салом гуфтасан. Зинда боше, мардуми ёвон. Мол гап назада авқота хӯред. Салом, салом, ва алейкум ассалом. Салом алейкум, ҳамхизмат Манучер Охунов, зинда бошӣ. Манучер Ахунов, чӣ хеле ҳамхизматем? Мо дар куҷо ҳамхизмат будем? Дар кадом час хизмат кардагӣ? Салом, сару дастат дарда набина, омин. Ака Исмоил, шери нари, зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Салом, ака Исмоил, мо бачаҳои меҳтарӣ сози, як рӯз мерем кафе. Биёем, бачаҳои меҳтарӣ, ҳатман биёем. Салом, ай Ваҳдат, зинда бошед, мардуми Ваҳдат. Боборо роҳӣ кунам, хунои ғаш шагӣ. Гап нест, Серги, ту пеши арӯсат харқати мерафтӣ. Салом алейкум. Ай саволҳои бемаънетона дар ҳаққи устод Давлатманди Холов дуогӯй бошед, рӯҳашро шоду ҷояшро ҷаннат кунад, омин. Ина мира инсона ва Аллоҳ якум бора мебинам, шери нара, э устод. Устод, зинда бошӣ. Хоб, Исмоил, Рамазон кай сар мешавад? Рамазон 10-уми марта, 10-ума, 11-уми марта, 10-умда, не, 10-умда ба фикрам. Ҳамун як бор календарро дробим. Бача, помирирам гап мезанӣ, лек кам бихӯр, фарбегӣ мол нест. Ҳамин эфири ту медароӣ, барои чӣ медаром? Барои мехонӣ, барои ҳамо ба пеш. Зинда бошӣ. Мундаҳои хундар жундарҳо таҷики мана стройка, мана зиндагӣ миндагӣ. Чӣ мегӣ ту? Гапи чётко чётко мезанӣ. Зинда бошӣ, бародар, ба Худо умрта дароз кунад, давлата зиёд кунад, омин. Бародар Исмоил, шери нари, саломат бошӣ, ҳазор раҳмат. Исмоил, ҳамин Аҳмади Малярчика ганда балечики та. Аву Аҳмади Малярчика як бор гире биёре, дар куҷоя ва? Дар ҳамин Питерай. Ҳамин Аҳмади Малярчик дар ҳамин Питер боша, биёя, як қуртои бепул айнои ман дар номаш. Гире биёре ава, як бор ман бинем кияй ва. Иқ Аҳмади Малярчик, Аҳмади Малярчик. Як чине ки номша гирифтанда ҳамин мардум. Касе буд ки номуш популярный шуд. Номша реклама карем аваҷода. Яки худ бо намедонам, вале вай так ҷоя. Привет, россияне, бира, авқотут хунук шуд. Э, ҳеч хунук нашуда, ин маззаш гум намеша, хунук шума мазза. Салом, аввал данғара ҷавоб тен, зинда бошем. Мундарҳои жундарҳои таҷик, э, чӣ мегӣ те? Майли, брат, зинда бошӣ, Ҷуналдоҷон, сози, тинҷи. Сироҷиддин, алҳамдулиллоҳ, касе ҳаста, мана ба номи асосӣ мешинохтай. Зинда бошӣ, бародар, чӣ гуфт? Ака, даҳат дарда набина, иқа гап мезанӣ, зинда бошӣ. Привет, салом, акаҷон, ман подписчики худам, Аллоҳ нигаҳбон боша, омин. Ты уже спишь? Нет, не сплю. Исмоил, брат, Аҳмади Малярчика кай биёрум, рӯзша бугӯ. Любое время гирем, меоем, пагаҳ бирем. Қурутоб 200 рублей мешава? Не, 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 бародар, оли қурутоб 200 рубл нашуда. Қурутоб акция кунам, эълон мекунам ҳатман. Ман аввал таваққома гирам, биёрум. Сози, чӣ хеле, алҳамдулилло, мешавад. Дилором, нав фаҳмиди, хар қати комфорта. Ҷунайдло ҷон, сози, хуби, братишка, алҳамдулилло, мешавад. Сироҷиддин, нашинохтумад. Ака, гап занид, мада маъқул шуд, зинда бошӣ. Неста ягон акция? Иншаалло, мешава рӯзои наздик. Тохта паровоз, зинда бошӣ. Мегум, ами лангари майда ша. Не, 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 лангари инсони хубай, беҳтарин бача. Редми 10 авқота бузан, ба меди авқоти ту гушнагида мурде. Ака, да кафед иҷозат метӣ ифтор кунем? Бале, бародар, иншааллоҳ, рӯзои оли, иншааллоҳ, кадом бародарое ки ифтор гузаронданиянд, иншааллоҳ, ки ҳами кафеда мо акция қатӣ, скидка, нархи арзон қатӣ, иншоаллоҳ, вайш ташкилш мекунем, ифторшо мегузаронам. Ман айраҳати калон аст. Салом, рашка Исмоил, ман чӣ хел Рафоата ё те номурша? Рафоат кия? Ман Рафоата намедонам. Номур Рафоати ҳамун ҳофизара мегӣ? Ман номур помриве надонам. Як тавақ қурутоб чанд сум? 350 сум. Гузаштагиҳои ҳамоно роҳашон, омин, омин. Аҳмади начальник набошад? Намедонам, амино Аҳмади Малярчик, Аҳмади Малярчик кия? Мо дорем, як Аҳмади начальник дорем, Аҳмади Малярчик надорем. Аз Ваҳдат салом ба шумо, зинда бошӣ. Ҳова, акай Далер, ай ҷонони лавай, Аҳмади Малярчик, зинда бошед. Назми, саломат бошӣ. Салом алейкум, сози, хуби, брат, коро созай, дег, брат, саломатиё созан, алҳамдулилло, мешавад. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалом, боши, братишка Ҷуналло. Сироҷиддин, хита муаррифӣ ки, ки худат, бародарҷон. Мундариҷа э, шумо да хови хуш, омин, омин. Неста ягон акция, бача? Иншаалло, рӯзои наздик аксияи қурутоб мешавад, бародарои азиз. Қурутоби рӯғани зағир ҳаст, бале, қурутобмон ба рӯғани зағирай, рӯғани зағирмон ай Исфарай, рӯғани зағири Исфара қатиай. Қуртобомон кай мешава? Иншаалло, рӯзои наздик. Қуртоби соз, саломат бошӣ, акаҷон. Ай киҷои? Аз шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиган. Акаи Ҷунайдулло, чалпак дорӣ? Не, чалпак надорем. Казанкабоб 200 рублей мешава, паго бирем. Не, дер карди, аксияи казанкабоби 200 рубла буд, шуд. Ҷунайдулло, урӯз Шаҳлои Гулхоҷа ном такуф ку, то маълим кор картан такуф ку. Зинда бошӣ. Дилором, да харсувор шудагӣ. Акаҷон, ба худо, гап заданат мада маъқули бадай, ман беҳад шуморо эҳтиром мекунам. Саломат бо. Салом, родной. Салом алейкум, родной. 500 рубл мепартоям, мешава? Мешава. Ай Ваҳдат шумода саломи зиёд. Зинда бошед, саломат бошед. Қурутоб доставка мекунем? Мекунем, агар дар ҳамин гирду бано бошед. Не, ака, хара ай пеш даги нестим, нависонда Дилором. Бо акаи Аҳмади Мури нона боша, намедонам кияй, охи ман намешиносам малиарчи кияй, фақат номша мегиранд, тамом. Далер Махсумович, зинда бошӣ. Чӣ хеле, Исмоил, авқота гӯшша хурди, овша? Не, не, гӯшшам нахӯрдам, фақат овша гуфтум биёрен, тамом. Салом, ака Исмоил, аз Панҷакен. Зинда бошен. Неким зеви журналистӣ дорӣ, братишка, саломат бошӣ. Привет, брат, привет, привет. Салом алейкум, дар ҳаққи устози бузургамон Давлатманд Холов дуо кунед, бародаро. Ай Симиган салом алейкум. Во, мардуми Симиган, зинда бошед. Давлат Пирмуҳаммадов, да ҳами Питер мехоҳӣ савор шавӣ? Шимбиринҷ доре? Шимбиринҷ надорем, лекин нада боша, ташкилиш мекунем. Бош, Исмоил братишка, зинда бош. Ту шогирди худ миддатаи дасти худам хизмат кардагӣ, братишка. Ман ай Душанбе кӣ боша, Сироҷиддин? Ай Душанбе ман чӣ хел датаи дасти худат хизмат кардагим? Ки худат ном тагир, ман Сироҷиддин намешиносум, ягон ҳам хизмат надорам. Сироҷиддин. Ака Исмоил, ай Невский район чанд километр дури? Уқа дуре нестум, ман дар ҳами Василеостровскиюм, метрои Приморский домам. Шимбиринҷ дорем? Шимбиринҷ ташкил мекунем. Чихамбили доре? Не, ҳеҷ хели чихамбили пихамбили намекунем. Ака, куҷоида бошед, саломат боша. Ҳамихе бисёр прямой эфир кунед. Зинда боша. Аз номи Эстарт салом. Воҳ, худо зад и Эстарта, охир да Эстарт шуд ку, ношигирии бозии Эстарт. Ҳама комментариётонро хондам, ака, бо хӯрдана сар мекунам, бародаро. Ана, ҷура, бисмиллоҳ. Ман ҳамаи видеои шуморо тамошо мекунам. Омин, мо демблои шумо будем. Кӣ бошад демблои мо? Дар кадом часби диққати ман, Сироҷиддин, дар кадом часби диққатим? Салом алейкум, ака. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Ана, ҷура, ин шӯрбо яке шӯрбои беҳтарин шуд. Ордов дорен? Ордов, ордов нест. Салом, сумкаро овардан ё не? Наовардиан, гарени ба худо маишат каруси. Ака, ош шавад, мо фақат ролтон мехӯрем. Ҳей, бародарҷо, зинда бошӣ. Ин оби шӯрбоай, бародаро. Беҳтарин, бо мазза. Равғани зағира аз куҷо мегирӣ? Аз куҷо гирем? Дар ҳамин ҷои мо ҳаста. Ба мазза хӯрдеси, зинда бошӣ. Шӯрбои беҳтарин, повура дасташ дарда набинад. Исмоил сумкара таваккалш бар худо шуд, намедонам, охи, бародар, наёфтаам. Қуртоб доставка дори? Приморский да, Приморский метро дай худо. Ту ролтон хӯргу, ман айшоти шумо гӯшт мехӯрам гу. Маҳдӣ, чи айшоти шумо гӯшт хӯрдам? Маҳдӣ, дар куҷо ягон бор дидай ман айшоти ягон кас хӯрдам? Ман, бародар, куҷои ром хӯрам, худум платить мекунам. Мардак борӣ. Ман аз шоти ягон кас нахӯрдам, ягон вақтам ки хӯрам, аз шоти ягон шиносои наздикам ки хӯрам мумкин. Чӣ ба гапҳои безеб мезанед? Нисбати як бародари тоҷики худтон чӣ ба ин қадар гумонҳои бад доред, ин қадар дили ниятон бадай? Маҳдӣ номат бениҳоят номи хушрӯ, номи зебо, не ки дили ниятат безеб будай ҷуро. Қуртоб дар сафка дорӣ? Бале, дорум дар сафка. Кай хона мерай ака теҷака? Иншаалло Рамазонда мегум ром я биём бо. Ба мазза сам автор. Зинда бошӣ, гап нест акаҷон. Гуфтӣ камера ҳастай ку? Камера ҳастай, дар ҳамин ҷо ҳастай камера. Салом сози саломатиё коро созам бародаро ҳамеша зинда бошед. Исмоил бар падару модаратон раҳмати калон бародар аз номи бачаҳои райони Совет деҳаи Танобчӣ, бачаҳои деҳаи Танобчӣ зинда бошен. Аллоҳ баракатон тия мардуми деҳаи Танобчӣ. Алҳамдулиллоҳ ба шав ё ба рӯз. Помир ба пеш, билет Хуҷанд чанд сум? Ай киҷо ба Хуҷанд? Оши тупа чӣ доре? Ба шав ё ба рӯз? Ака Исмоил, шумо авқот хӯрден, манам ҳавасам кард моҳӣ хӯрдусе. Зинда бошӣ. Исмоил е кам бихӯрем, бо накафи радно. Памир сила, кто ты воин? Тоҷика. Э Исмоил, ба худо гап не, зинда бошӣ. Билети Кӯлоб чанд сумай ба 29 феврала? Иштиёи таом брат, и пули колия нашуд, як бало шуд, олиам кашокаш доранд ку. О, ака шумо ай куҷо мешед? Ман аз шаҳри Ваҳдат, ай деҳаи Симиган. Акаҷон, кору боро чӣ хелай? Ман ноҳияи Дӯстӣ. Зинда боше Исмоил, ҳамун шери дар бобои лангарӣ гуфтӣ, ҳамун шерта бугӯ акаҷон. Кадом шера дар канало мондагион ку? Ба шав мерай Тоҷикистон ё ба рӯз? Чӣ мегӯӣ Мусо Аҳмедов, ман нафаҳмидам. Салом алейкум ака, саломатиё созай, падар ва модарҷон созай. Алҳамдулиллоҳ. Ай бачаҳои ғарб салом алейкум. О мардуми ғарб зинда бо, э мардум бо якдигар дӯст шен, ҳама мегзара. Бале, рост мегӣ. Питер Кӯлоб чанд сумай ба 29 феврала? Ягон чиз зиёдтӣ намекуна бега. Ё равем гирем барои бедалагаҳо. Бедалагаҳош кай бо? Салом алейкум Исмоил, ами туро мебинам гишна мешам. Салом аз метро Дивеко, зинда бошӣ. Хияр хават будеш, иштиёи таоб, зинда бошӣ брат. Билети Хуҷанд Питер чанд сумай? Бародар, дар ватсап навис. Ту бача зур зур будӣ брат, қатъи мошенникҳо якҷоя эфир кардӣ, коро безеб шид. Худованд аз шумо розӣ боша ҳамеша бародар Исмоил бобоҷон, бобои лангари, хизмати мардуми муҳоҷир, омин. Дилором моҳия худут пухт ё харидӣ? Айноми бачаҳои Восе салом брат. Ака ту билет фурӯшаи чӣ? Ҳо, билетфурӯшум, ҳаққи давлат ман холов дуо кунен. Илтимос як бори дига ҳамун шера гӯ, дар ҳами эфир лангарида гуфтӣ ку, илтимос бугӯ. Симиган тарафи роҳатида ҳамша? Не, дар шаҳри Ваҳдат вай тарафи роҳатида нест. Э тарафи дара меган, ҳамун тараф да. Симиганч худаш як қишлоқи беҳад калон ай, чӣ хел намедонед? О шавай хӯрдан ба шумо ҳалол бод. Зинда ва раваднои ман 9 сол дар Питер шиштагим. Як грузини се ҳарфа гуфт, шумо тоҷико дар дерсаи бисёр дилум не як чи не понятно, дружно нестен. Агар шумо дружно шавен, весь Россия дар дасти шумо мешавад. Э шери Аллоҳ ту ака Исмоил, зинда бошӣ. Ты на каком языке разговариваешь? Таджикский язык. Ин корҳои пулҷамъкунӣ кори хайри хубай, не ки ай кори кардагит пушаймон мешавӣ. Бале, зинда бошӣ бародар, омин. Акай Далер, худам пухтаам на памирским, на памирским. Чо бобои қанд ба салом гӯед. Бобои қанд салом. Э ака се бор, се бор ошава. Зинда бошӣ, раҳмат. Э Исмоил тоҷик и макани чи? Исмоил тоқи макани тоқи ҳами ҷай дар хона. Э мардум дӯст ше нахӯрад накунем. Бале, агар не ӯ ба мазза надоштагист. Не, ба мазза шӯрбо хунук шуд. Не, шӯрбо хунук нашуд братишка, ҳозирам ҳамун хеле чақчақӣ братишка. Ки Сироҷиддин худат? Симиганч калача Ваҳдат. Исмоил брат, ба худо амин номи Аҳмади Малярчик номуш популярный шуда, гапу дадор. Салом аз бачаҳои Европа, Сербия. Бачаҳои Европа, Сербия зинда бошем, бачаҳои Европа. Бачаҳои Европа, саломат бошед. Повуро Аллоҳ дасту дарда набинад. Косара мебардорем. Омин, омин, Ваҳдатҷон, ба пеш зинда бошед. Оби шӯрбо, бародарои азиз, баъзе ҷода бульон мегӯянд, шако дар ҳаққи давлатман. Зинда боше, бародаро. Тоҷико халқи беҳтарина. Бале, Исмоилҷон, пагоҳ миём барои билет гуфтагӣ. Зинда бошӣ, биёй, бародар. Пас пас гап зан, ҷиноятзо, гӯшомона кафонди. Клиенто гӯш дард мешан охи. Ана ҷура. Бульон 100 рубл, бульон 100 рубла. Ту я нодидаи чӣ? Ох, ами ту дидагӣ, мо нодида. Билет Самарқанд Питер чанд сум? Бародарое ки билет мепурсен, дар Ватсап нависонен, уна билетфурӯш додармай дар уҷа шита ҷавобтон ти. Охи, номрои Ватсапон +7 952 225 69 33. Ке ҳамин мардум билет пурсиса, ҷавобшон те. Охи, шишти ба телефон гав зада, билет Самарқанд Питер чанд сумай мега. Ҳамин пага бин, то 5-6 рӯза бин чанд сумай. Алҳамдулиллоҳ, Аллоҳро ҳазор бор шукр ба ин неъматош. Шукр гӯӣ, неъматат афзун шавад, гар нагӯӣ, аз кафат берун шавад. Чанд сум? 32 200. Ай Самарқанд то куҷора? То Питера буда. Ай Самарқанд то Питера 32 200, 32 000. Бульон ба чӣ дохил мешавад? Бульон ба об дохил мешавад, тамом. Оби гӯшти ҷӯшондашуда. Э, мардум, дӯст шавен, ҳама мегзара. Бале, чистона биёй, мошин мерава ё намерава? Оҳи, савола бин. Исмоил, гапат надорум, ами эфирои ту медурум, ай хандара. Зинда боши, ака Исмоил. Шумо кличка надорен? Кличкам, рости, кличкам ҳозирашда Исмоил ай. Э, я маҳшар кличка дорум. Маҳмуда, акай Маҳмуда зан зан. Муртазо, акай Маҳмуда зан зан. Ака Исмоил, шумо чистона биёвед, тоқӣ ку. Ака Исмоил, зеби ММА дорӣ, ака? ММАи хӯрдан, ММАи хӯрдан ташкил кунан, ман зеби авай дорум. ММАи ҷанг да не, ҷанг кори мо нест. Мо ҳамин ташкилӣ боша, маслиҳат боша, разбор дар сари пиёлаи чой боша, созум дай бора. Гап нест, ака. Ку бин, ака, сеюм билет дар кор. Дар хизмат кличка чӣ буд? Дар хизмат кличка надоштум, Исмоилов мегуфтанам. Салом, Исмоил, зинда бошӣ. Не ки чӣ бадӣ дошт, ки як бор накардӣ? Баъдно я билет гиравем, я дастгирӣ. Охи, Ҳайдар бародарҷон, пул надорум, охи, ай киҷо гирам? Агар хафа нашавӣ. Чӣ хафа? Кличка Исмоили ош. Билет чанд шудаги? Билета намедонам. Дар ҳаққи устод Давлатманд Холов дуо кунед. Омин. Ака Исмоил, чистона биё пагаҳ, ягон ҷода оши наҳор. Не, не, ранги ма бидай. Дар ҳаққи устод Давлатманд Холов дуо кунед. Дилором, ту ҳам дар Питери? Ана ҷура, бисмиллоҳи раҳмони раҳим гуфта, самбусара сар мекунем. Самбуса. Баъди бульон якта самбусаи дигар мегирем. Шавашда басайба. Агар ки бо яке агар иштиҳомон ҳуй нашава, ишавашда ҳам як самбуса қати бас. Кам хӯрам. Ҷанг мекунам, бисёр нахӯр меган, ки мехӯрам як самбуса дигар. Чона кишан ки мехӯрам ята. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Нигоҳ гӯштам. Ана ҷура, офарини жилкаи ту ба худо. Мо барои ҷаноза нависода. Акай Ҷамшед, нав ҳаминҷа будӣ, ҳиҷома гирифта будум, буромадум ки нести, буромадӣ рафтӣ чӣ? Дар ватани не, дар ватан нестам, дар ҳаминҷам. Исмоил, дар ҳаққи устод Давлатманд Холов дуо кунед. Дуо кардем, чанд бор нависондем. Аллоҳ раҳмату мағфиратш кунад, гуноҳҳои кардаша афв гардонад. Бо чӣ гӯем? Аллоҳ гӯрша пурнур кунад. Ҳар рӯз мегӯм, дига намедром, дар эфири худут бо намеша, дери баъд медрои. Мо аз шумо 4 соат фарқ дорем. Бо хов намешавам, дар хандида мешинам тура гӯш кард. Аксия чӣ дори совет? Иншааллоҳ аксияи қурутоб ба рӯзҳои наздик дар ташкил мекунем. Аксияи қурутоб иншоаллоҳ мешавад. Ҳозираш дар ҳамин тавақ проблемае, тавақ гуфтисем. Баъди тавақ иншоаллоҳ номром дар ҳама видеоҳо ҳастай, бародарои азиз. Акаҷон, мегӯм ку зеби эмама дори ба и калория. Э, нодида нахӯр, гап зан. Шумо дидагӣ, мо нодида. Шуд? Ина ман нодидам, нав дидагиам, амина хӯрам. Вақт ма нагирем. Бисмиллоҳир раҳмонир раҳим. Хе, ҷам ки ҳама даҳнак шушт. Я сачоқ шуд. Зинда бошен. Нависонда куб як тавақ харидагим дар Тоҷикистон, 10 та тавақ харидагим. Просто овардан дар Кураша ягон кас намебиёяд Тоҷикистон тарафи Питер. Ҳамун таваққуро гира биёра, аэропорта бурдиям, қимати бад гуфтиям, барои аввал гуфтум роҳӣ накунем, нархш қимат меғалт охи. Ягон кас боша гира биёра, хай ягон сум арзонтар дар дастш тием, бо хуб меша. Исмоил брат, самбуса паз, самбуса гӯшт дора. Э бача, дириш пурри гӯшта, ина бин. Мо қассоб ай худмон ай хена. Диди бародар? Беҳтарин. Бовар кун, Аллоҳ дасти самбуса паз даст дарда набина. Олӣ. Як чой хӯрма. Э, саломат бошед. Алҳамдулиллоҳ. Э, девона, кани таъриф кун. Кам таъриф кун. Потом уведомление кунен. 24 марта ака, Душанбе Питер чанд сима ака? Рости билетфурӯш оли берун биромад. Билетфурӯша пурсидан. Олимои Тоҷикистон ихтироъ карданд ки як ҳафта 7 рӯза. Ака ҷавоб те, раҳмат, шайтонӣ накунед. Чӣ шайтонӣ? Исмоил брат, ҳар рӯз эфир кун, ба худо ждат мекунем. Гап нест. Чо жирёш? Самса жирё. Опять жрёшь? Опять жрёшь, мега хуб. Ака Исмоил, сер намекунӣ ту? Иншааллоҳ сер мекунам, ҷуръат. Салом алейкум, Исмоил. Як чӣ мечарӣ? Мебия мошинака. Кай мебиё, бародар? Исмоил, полёжара тоқат накардӣ, чанд сал дата суд кардӣ, ростша бугӯ. Бародарҷон, ман чӣ хел хизмат кардагим, ҳамхизматом дар ҳамин эфир ҳастанд. Аллоҳ худаш медонад хизмати ман карда гирад, вале ман бовар дорам, хеле хизмате ки ман кардагирам, хеле одаме ки ӯ хел хизмат кунам. Ака, қуртоби ту зура ё қуртоби Девяткина? Шумо баҳо тиен, охироз ман гав занам, шумо мегӯен таъриф кардем. Биё, қуртоби мана хӯрав, қуртоби вай хӯр, ба худут баҳо те. Иншаалло, гап нест. Ту дина кор, ту дига кор надорӣ? Не, охи. Ака Исмоил, аксия чалпак сабте. Чалпака чиям, чалпак? Худат суми хӯрданита метӣ дар худат ё не? Ман агар суми хӯрдани худма дар худам тиюм, банкрот мешам. Ҳами хӯрдагиш мемона мана. Аллоҳра шукр ба неъматҳои додагиш. И пулу мола қати мо намегирем, намебарем, ҷура. Ҳами қай кор кунем, ки ҳами зиндагимон пеш рава, падару модар сер бошанд, хона серу пур бошанд, ҳаминаш кофия. Аллоҳра шукр. Чоя мезанем дар ин гап. Ана, ҷура, мардума фиреб кардааст. Чӣ фиреб кардам? Хӯрданам да мега, мардума фиреб кардааст. Чӣ фиреб кардам? Чакалдак дорӣ, нависта. Диловарзода, нав нависондӣ, ки мардума фиреб кардааст, бор нависондӣ, чакалдак дорӣ. Нависонда: ака, мегум, яду самбусара сумша намепартоӣ, ман ҳам хӯрум, хӯрум, хӯрум. Гап нест, Ибрагим, гап нест. Ватсап да нависол, пул ду самбуса роид мекунем. Рав, ба худо, ду самбуса хӯр. Нависо, пули се самбусаат роӣ мекунам. Метавонӣ се самбусаро хӯрда? Ранги ман, худут ранги ман мехӯрӣ, гуфти ҳамун гапо. Агар ранги ман хӯрӣ, метавонӣ хӯрда. Салом алейкум, ишои таом, зинда боше, бародар. Салом алейкум всем братья мусулман, всех. Омин, омин. Чагалдак дорӣ? Кадом сол хизмат кардагӣ? 2012. Э, раҳмат барои ҷо. Акаҷон, бахшиш, шумо да табақ дар кор нест? Чӣ дар корай? Дар корай, бародар. Табақ харидагим дар Тоҷикистон, табақ харидагим, оваран дар корайшам. Ози пул мола набара, чӣ мардума файрод мекунӣ? Ягон каса кашталиш нагирифтам, наовардам, Диловарзода. Я повар дорум, я помощник повар. Ман дембели ту будум, армия. Ман хеле дембели буз надоштам, дембелои мо буз набуданд. Исмоил, ман соли 98, 2000-ум хизмат кардагиам. Зинда бошӣ, ака Исмоил. Только дар Питер дорӣ кафе? О, дар Питер дорум кафе, тамом. Дилорум. Салом алейкум, ака Исмоил, сози иштиёт тамом. Саломат бо, ака. Мада роҳӣ кун, ака. Ранги пикас мехӯрда, ака, кинои ҳомиён. Чия кинои ҳомиён? А, ӯ як вақт як кинои ҳомиён буда, намедонам. Ватсапта +7 952 225 69 33. Саҳар занг мезанам та, гап нест. Салом алейкум, бародар Исмоил, саломатӣ хубай? Алҳамдулилло. Хизмат чӣ хеле будааст? Хизмат ҷои зурай, беҳтарин давраи хизмат, аҷоиб ҷой, бовар кун, мактаби мардонагия, действительно. Исмоил, каптёрка ё сушилка фаромӯш кард. Мо дар каптёрка, сушилкаи хеле гап набуд. Даври мо дар хеле каптёрка, сушилкаи хеле набуд. Каптёрка, сушилка ҳамин навонавои калимаҳо биромадай, барое ки дар дигар ҷоҳо камерай, дар ҳамин каптёркау сушилка камера нест. Барои аввал яка ҳами Мардум ҳама каптёрка сушилка меган. Даври мо да ягон ҷо да камера набуд, ҳама ҷо барои мо каптёрка буду, ҳама ҷо барои мо сушилка буд. Фаҳмидӣ? Алҳамдулиллоҳ, алҳамдулиллоҳ. Самса бучи. Ака, мегум, чандта повар дорӣ? Дута повар дорум. Ватсап да занг зан, бародар. Куҷои Питерда, акан? Дар метро Приморская. Салом алейкум, созиш, саломатӣ, чӣ? Алҳамдулилло. Исмоил, брат, нияти Москва ба кафе кушоданӣ нестӣ? Пул дар корай, пул. Ба шав ё буз ба рӯз чие? Ба шав ё ба рӯз? Хай, барои кор шумода ман мебарам, ака Исмоил. Ало, нигаҳбонот, майли, хоб. Ака Исмоил, адресота гӯй. Адресом Санкт Петербург, метро Приморский, Железноводская, 68, Қурутоби Исмоил, кафе Ҳалол, Қурутоби Исмоил. Исмоил, отала надорӣ ё пиёва? Не, надорам. 2011, 2013 бобитун. Ки ту? Фамилия чие? Ман намедонам. Соли таваллудот, бародар? Соли таваллудам 1993. Ҳаму қаҳвахона, кафеай, кафеи Ҳалал, Қурутоби Исмоил. Исмоил, ман час 3501 да час Суроб да хизмат кардаги. Дилшод Ҳасанов нависонда: э, ҳами ту кусияпа ганда намефорӣ. Язнат набошим, охи, намефорум. Та биро гум ша. Чӣ тамошо мекунӣ мана? Намефорум, та чӣ тамошо мекунӣ? Паат, ман зангир нестам, ки ту бо мана хиш кунӣ. Ман намефорӣ, паат, як намуд гав меда. Ту муханнасе, ки мефора, намефората. Ман барои форидан, нафоридани ягон кас эфир надуромаде. Паат, ранги далваё гав мезанам. Ҳами ту ганда намефорӣ, мега, бо ҳақорат кара. Е, бар падари тарбиятгар нала. Ваалейкум, чашмат мекунам, касал меша. Э, не, бародари, чизо дурӯғ бошим, насиб, мебиём. Биёен, бародар, номером да ҳама видеом аста. Исмоил Арктик, ҳами армия натури буз буда, як куни наход, кори хизмат иҷа гап занӣ. Ин намедонам кия, 54 53 ҳаст сегонта. Ман ҳеч ҳаста намедонам, 54 53 дар ки ҷое чи аст. Саги лаин, ман тура вообще, ман ин номери части тура намедонам. Алҳамдулилла, Исмоил, шӯхит кардам, ба пеш. Омин. Ростае, ки меган нахри гушна мешавӣ? Ростае, о. Як кори хуб та гап за, охӣ. Чӣ кори хуб ма гап занам, бародар? Салому алайкум варахматуллоҳи вабаракату. Сози хуби, акам, саломатӣ, созаи хонагиам аст, алҳамдулилла. Ака, сар тавайрон накун, охи. Як хеле гап мезанам, мега ту ман да ганда маъқул нестӣ. Бадбахт тилаина би, чӣ хеле ҳақорат каресай. Дилшод, ту мардбача бошӣ, дар номерои ман занг зан, адресота те, мерам ку, чок чокат мекунам. Фаҳмидӣ? Мардаки ту, ту мардаки, ту дар рӯ парои ман истода ҳамин гапҳоро гав зада метавонӣ? Паданалат, ҳамин хел ҷигарта меканам ба ҳақоратот, ба и гапҳо. Саги лаин, бар падари тарбиятгар налат, ҳаромзода. Салому алайкум, Исмоил, азои бачаҳои Тавилдара, ба пеш, зинда бошӣ. Омин, ака, саломи. Те номери телефонта те, номери апата те, мегум. Номери апа дар кор нест, номери хита те, номери телефонта те манда. Мардаки, занг зан дар номерои телефони ман, ҳозир занг зан, телефони мана биёри ҷа, ҳозир дар номерои телефони ман занг зан, адресота ку. Иними бегаҳра худуш, иними бегаҳра худуш, ман пеши ту мерам. Дар ки ҷое бошӣ, дар Россия бошӣ, фарқ надорад, дар Питери, дар Москваи, дар ки ҷое бошӣ, адресота те, аданалаб мерам, мурдата Тоҷикистон рой мекунам ба як хората. Мардбача бошӣ агар, адресота те манда. Духи рӯпарӯ гап задан дорӣ? Паданалат қати нависон ба оқи падар. Паданалат, ман туда чӣ бадӣ кардам? Чӣ зарари ман дар ту рас? Намефората биро рав гум шав, паҳат ман язнат набошум, охи оқи падар. Я намуд гав мезанӣ бар падарат налат қати тарбияи гирифтагӣ дохист ҳарромӣ. Э паданалат мерам зувон тай ҳалқат мекунам ба и гавзанӣ. Паданалат қати тарбияи гирифтагӣ намефората биро гум шав паҳат. Ман паҳат охи тра маҷбур нақапида наовара бошум ки дар эфири ман бесто гавзан гуфта. Паданалат девонаи чи ту саги лаин бар падари модару падару авлоду аҷдоду налат. О ту ини паданалата бин. Саги лаин ту худ хоҳару апа надорӣ? Бале, факултети биология хондагим. Чорни кнен ами Дилшод Ҳасанова чорни кнен ин сагбача тарбия надора оқи падар. Факултети биология хондагӣ нестим, шинохтум. Шинохтум до факултети биология хондагим. Ами хеле оқи падаро шай пеши ман бироянд. Ами оқи падаро рӯпарӯ биёянд дар пеши манам хеле гав зананд. Э паданалат зувон тай даҳанат мекунам ба ҳами ҳақоратат. Паҳат муханнаси ҳарром галубой билад нависондай ту ман да ганда маъқул нести ҳақорат кара. Охи паданалат маъқулут нестим, тамошо накун. Биро рав гум шав. Паҳат мегуфти ки ман вая маҷбур дар гарданаш нуқта зада овара дар дили эфирам баста бошам. Ҳами аҷоиб хе мардум дорем да. Охи чӣ ҳақорат мекунӣ? Маъқулут нест, биро рав як ҷои маъқулит рав гум шав. Охи паданалат ба падари тарбиятгари налат бу. Тавбара. Салом алейкум ва алейкум ассалом. Фамилияш ҳаста скрин кун через сайтҳо меёбиш. Охи ҳавая мегум ами ман туда чӣ бадим расида, чӣ зарарам расида дар ту? Ман тура чӣ гапи нито гуфтам ки ту паҳат мехезӣ мана ҳами ҳақорат мекунӣ? О паҳат ман гуфти гапо язнат набошум, охи шӯи хоҳарат набошум, охи паҳат ман я бегона дар ту намефорота буро рав тамошо наку. Ё паҳат я хеле гав мезанам, мегуфт ман ина маҷбур кардам ки не ту бес ҳами эфири мана тамошо ку да бес тамошо ку. Паҳат иними хелио агар ҳами пешфукат хӯрам бинишона ҷиқ ба кун мезананд иними оқи падаро. Ҳам хеле одамо рӯпарӯи ман занам, ман худум тоқа паданалата чок мекунам. Ака чида тоҷико ба тоҷики хитон соз намегирем? Анасҷон Ҳалимов, худат бо кадом миллате ки бо иқа пас задесӣ? Я хелеш тарбия надорам. Ака зиқ наша Исмоил. Исмоил ту нацисти. Чӣ нацисти кардам Усмон? Салом алейкум ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Исмоил Алибҷони фиребгара қапидан ё не? Намедонам ки Алиҷони фиреб. Салом алейкум. Чанд сум дар ҷои хона ҳуйменӣ? Чойхона ҳуйменӣ. Пул бисёр дар акай қабихан савол ноима дар ҷавоб. Насрени ма паронда модам. Майдакиё чанд сола будӣ? Из Туркманистон Тоҷикистон ба пеш зинда мумкин қуртобда гӯшта кам бардошта барои ҳавай дашном дорам. Намефоратона як хелотона тамошо накунед, надроен. Рост охи намефоратон тамошо накунед. Мегуфтиго ман инора маҷбур кардам ки шумо тамошо кунед мана тавба кардам худо чӣ хели одама. Ними охи падара охи агар ҳамин пеши пешки ман хира паҳата мордаша пачақ мекунам ба як хоротуш. Наличи чанд сум? Ман бо даки симонам наличи буд. Не, бо ман барои гузашти 13 бош пешамерам надорам. 2000 шени хена барои гузашти мондагиам. Ним ҳазор давай додам. Наки додӣ? Да. Э, охи 3000 чанд қад давай. Ирӯз ручка чанд қад? Не, навози гӯш кун. Ман ина чорам дав ҳамаша дар карта партам. Карибе. Ака, ака, 200 рубл кам. Ҳамин ватсап би, як одам пули самбуса гуфтаги, ҳамин одам да 200 сум парто, ду самбуса. Минависондагӣ мега дар ватсап. Ака Исмоил, ҳозирам ҷанг дорӣ? Не, ҷанг надорам. Чева? Майли, рости гап, ман рафтум кафе, ака, хизматрасонӣ дар дараҷаи олӣ. Зинда бошӣ, ҳазор раҳмат. Э, бас кунем гапҳои нава. Гӯ, ака, чӣ гапу хабар? Алҳамдулилло, ҳама хуб, ака. Дар ватсап навистум, самбуса мега, дар ватсап нависондагим самбуса. 93 00 занг занава, занг зан, 200 рубл амайда партома. Исломалӣ, барои кафе кардан чанд сум лозимай, бифаҳмам, бародар? Хай, бародар, агар готовый бизнес гирӣ, ӯ пули расход намешава. Ҳамин номеро Сбербанк дора, ӯ сурав гавзан, нафаҳмам. Тамом, ҳозир 200 рубл мепартоям. Ирӯз чӣ скидка кара? Ҳоли ҳичра скидка накарам, брат. Исмоилҷон, брат, зиғ наша, мо дар бартем, ба пеш, омин. Тренировка кардагӣ боша. Санкт Петербурги, рости гап, ман рафтум кафе, дака. Ина, бародар, биза самбусара, додар, неке самбусаи бамазара хӯр, биза, додар, гуфтам гаво, додар, биза самбусара. Омин, омин. Ай бай, ба худо, оромтабиат чи ай бай, охи ҳақорат мекунанд, чӣ хел ами тура ҳамохи ҳақоратҳои безеб кунанд, чӣ хеле мешӣ, асабон вайрон шуд. Жвачка надорӣ? Я жвачка биёр, я жвачкаи болбибон биёр, болбибон тезак боша. Зинда бошӣ. Привет всем, ака, тоқа ку? Акаҷон, дар ки ҷои тоҷикистонӣ? Дар Тоҷикистон нестам, дар Санкт Петербургум. Акаҷон, бахшиш, парикмахертон ку? Занака як бор рафтам, маймун кадмае чуа. О, нормально, гап нест, ака, ба пеш. Зинда бошӣ, Исмоил. Хобам парид, э хоб худ ман настроение паронда. Акаҷон, қурутовхона дар куҷои, қурутовхӯрӣ бирам? Дар Санкт Петербург, метро Приморский. 1 мил мераса барои кафе кушодан? Агар расходат кам бошад, ҷои соз боша, ҳо, мераса, 1 миллион мераса. Не ки агар ки ҷои нотайёр боша, ҳамаша айнол худат кунӣ, намераса. Мераса кам айда всё-таки, мисол, ягон сумаки дига мумкин қарздор шавӣ ба. А так ки расчёт қати агар гирӣ, мераса. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракату. Баъда ҳаволуш ба худо нахон. Э, гум шава, падара сара вайрон кард. Просто яке асабома рас, ака, асабом безеб шид. Бояд самбуса боша, хӯрам агарам. Ака, мана сарам вайрон шуд, бо магарам ягон чи боша, хӯрам. Нав сер кара будам. Мегум, сарма вайрон накуне, ки ба бо мехӯрам, бо мехӯрам. Сарма вайрон мекуне, ба ман хӯрдан мегирам. Ака Исмоил, қати бобош чӣ раз бурдоштӣ? Қати кадом бобош? Тоқӣ ку, тоқӣ дар хона. Исмоил, брат, ай Алло дуо мекунам, ки дар васвоси шайтон ранги боҷона ти, Алло нигаҳ. Омин, омин, омин. Ака Исмоил, боши, родной, аз Бадахшон. Мардуми Бадахшон зинда бошед. Жвачка хоҳӣ, асабуш ҷошта меғалтамӣ. Ака, шери нара бин, ки сухани ҳамон одама не нагуфт, накуне, нахӯрад. Омин. Исмоилҷон, шумо айман майдаин, айман як совет: шумо дар мурғоша чор никун нахон, ки сарат вайрон мешавад. Исмоил, кадомеш ҳақорат мекунам? Ваҳдат, кабинет 14, рӯйкун, лиси қумбили ченш кунам. Ака, устои парикмахер дар кортон нест? Устои хубай. Не, ҷаи парикмахермон ду ҷо дора, ҳардуш пура. Э, бародар, як қурутоб ёчагӣ чанд пул мешавад? 350 ба гӯшт, 300 бегӯшт. Маймун кардма парикмахер зана ҷазо дод ма паҳан. Не, чува соз пас мекард ку, причёскаи ман ҳамаша вай мекунам, ваё мекунам. Ака, биё Киевда, мекушоем қурутоб. Обнинский, Бохтар, се нуқтачаи болоро бин, лайка мебинӣ. Э, на се нуқтачаи болай, на се нуқтачаи поён. Ман намебинам се нуқтача, пе нуқтачара. Ягон ҷош нишон додагӣ нест, на се нуқта, на пе нуқта, ҳеч нест. Ака, нестай, на се нуқтача, на пе нуқтача, ҳеч неста. Шерали маркет Толбек будеза, ака, кадомеша хӯрад мекунад аз сиёнавису Шерали Абдабира гу хат каша. Ачка гап нест, долаи хта соҳибӣ мекунӣ, кам кам хайр кун, баракаташ бисёр бошад. Омин, иншаалло. Салом алейк. Тоқирамон бисёр тоқи дар хона охи бисёр нахӯр, банкрот мешӣ. Э, не, ризқ аз ҷониби Аллоҳ, ай бародарҷон. Аҳ, фикри ба хӯрдан банкротшавиша надорам. Ҳамун хӯрдагиш мемонам. Салом алейкум, ака, Қуртова доставка дорен Ярослав? Э, ҳа, то Ярослава Қуртов ях меша. Ҳози калапоча дорем? Не, калапоча надорем, умуман калапоча надорем. Ҳофиз гузашт, фаҳмидӣ, ака? О, фаҳмидам. Салом, Исмоилҷон, чӣ хеле созӣ, фақат ба пеш, омин. Нақли буқара бонира кун, Исмоил брат. Э, даквай нақли вай бисёр рибат кардем. Ҳамун видеоро, комментариҳоро бин, як бор чӣ хеле гапҳо гуфтагиам. Ҳамун сумкаи бурдагиро овардам, бра? Не, наовардан, сумка дига пайдо нашуд. Пенуқтара пахш кун. Пенуқта чия охи, пенуқта? Исмоил, ман хобам омад. Чӣ хоб буд омад? Вансан кор рав, хов рав, ака. Касе хов дорен, паноҳтон ба худо, хоравӣ равед. Салом алейкум, нағз мекоро зур? Алҳамдулиллоҳ, бародар, як насиҳат кун, буқача гиранд, бонӣ кунанд. Оҷи калапоча доре? Не, калапоча надорем, ака Исмоил. Нонбирён доре? Не, нонбирёнш чӣ хеле ай? Ака, қурутов ба қурута ё чака? Не, ба чака. Аллоҳу акбар, чаки қишлоқӣ ранги худмон ку, ака. Ман алҳамдулиллоҳ, ман сағири қишлоқум, бародаро. Ҳамадонӣ доставка дорен? Акаҷон, ман тура проверка кардам, брат, чун ҳози аврат намегузаронта. Не, дар кор нест, Ибрагим, аз шири модарат ҳалол. Бара бизан, ҷура, ду самбуса ями кино гир, базан самбусара ҳам бас кун. Исмоил, ту дига кор надорӣ? Не, кор надорам охи. Исмоил брат, як одам биё, қатима бизана, як ба як, пул қати фарқ надорам чанс. Э, армия иҷа ба тира охи, ман ягон чӣ набошум охи, рави калимаои гапота басниё чизоё гавзан. Ман ҷангара набошум охи, ҷангандоз набошум ман. Чӣ ҷанг меандозам тура? Исмоилҷон, дар Москва кушояд чойхона, иншаалло. Раҳмат, браҷон, гаррени шердилӣ, зинда боши. Исмоил, хоб кунам, хафа намеши? Э, не, брат, рав хор. Ами ҳоҷи, ами калпоча дар куҷо мекунанд? Калпоча намедонам, ҳамиҷа ташкилш мекунем, иншоалло. Ака Исмоил, точка дар куҷоя? Дар Санкт Петербург, метро Приморский. Сағирача, оянда тенҷа ҳаракат кун, иншаалло, омин. Салом, ака Исмоил. Ва алейкум ассалом. Салом алейкум, Даниял м. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракат. Ака Исмоил, чо кари амак? Ҳеч не, ами як одам дуро ман настренда паронда, документҳо ёфт шуд? Не, наёфтанд дига. Ҷолиб мегӯӣ, шумо ҳам дорид ҷо самбуса дорем ҷо? Бале, ман дорум, ҷои самбуса дорум, Амир Мирзоӣ. Самбуса ҳастай, самбусаҳои дасткунай, ҳама самбусаҳои гӯшти говам ҳастай, гӯшти гӯспанам. Амир Мирзоӣ, ҷолиб мекунӣ шумо. Ба пеш. UFC нагуфтиш, бра? Бале, UFC, бра. Фақат иҷа темаи хӯрданай, ҳо, иҷа фақат ҳамин чақчақои хӯрданай, ҷура. Иҷа ҷои зурои паси тавақ, фаҳмидӣ? Иҷа, ҷура, ҳамин касе зурай биёе қатиман нимхе сари пиёлаи чойда ҳарф мезанем. Ав ҷо як ба як зано UFC, UFC, ММА, ММА равем. Чӣ? Хардкор. Хардкор равем. Салом алейкум, ва алейкум ассалом. Ака, худо ки буфети мактаба иқа таъриф ку, ёд накардӣ? Эй вай, ходоко, ходокои зур буд. Мансури Исмоил, салом алейкум. Исмоил брат, биём, баъд қатимон сурат мегирӣ? Бале, чӣ ба не? Ака Исмоил, повар намегирӣ? Повар дорум ята. Чӣ повари кара метонӣ? Ануши Алишер, чӣ авқото кара метонӣ? Тебе нужен 5000. Чӣ нависондай? Исмоилҷон, брат, як одама номрош ҳаст, тай мада мара чорни кадай мешава, ки даниша ёвем қарзора ама. Чӣ хе меёвӣ ту дигари, брат, буқача бонира васият мекунӣ? Просто кайф мекунам, гапайда зида бошӣ, брат. Ҳастанд. Ҷон, фикр кунам тоҷикистонӣ. Бале, тоҷикистониам, Амир Мирзоӣ. Бале, ман тоҷикистониам, бародарҷон. Қурутов чанд сум шуд? Қурутов 300 сум, 350 сум. Ака Исмоил, повар намегирӣ? Чӣ авқото карда метавонӣ охӣ? Бале, Амир Мирзоӣ, шинохтам, шинохтам, Амир Мирзоӣ, зинда бошед. Ман медонам, шумо иронӣ ҳастен. Ирониёро салом расонен аз номи мардуми Тоҷикистон ва мардуми Ирон салом. Акаи Исмоил, ами гургои граница ростай? Э, вай тоҷика хӯрдагӣ нест, вай Азарбайҷан, ай чӣ миллати дигара хӯрдагӣ? Э, хобам омсосу эфир зур шуд. Саломат, столовый дорӣ, амак? Бале, дорем. Ака, мо рафтем қурутобхӯрӣ кафетон, ба худо одами хоксорӣ омадӣ, қатъи мо салом алейк кардӣ, бо як чой бепул додимо, Аллоҳ баракат ята, омин. Э, зинда бошӣ, Абубакр. Охи чӣ хе гуфтӣ, да камера дидам ша документдиза. Охи чӣ хе гуфтӣ, да камера дидам ша документдиза. Аввал мо бояд худмонро бизанем, это суждено. Бале, дузд чӣ хел шуд? Дузд наёфтем, дузда дузд на пайдо нашуд. Ҳатман ба дуд бидед. Охи, бародарҷон, барои ба сафар баромадан ба Ирон барои мо виза, ба фикрам, визаи Эрона бардоштан. Э, виза, ман рости гап маълумоте надорам дар бораи сафар кардан ба Ирон чӣ лозим аст. Ба фикрам, ки визаи виза лозим, виза бевиза намешавад, бероҳат намешавад. Роҳ чӣ мегӯянд, бевиза, визаро чӣ мегуфтанд ба тозакара? Худованд барори кор диҳад ҳамаи коротон. Шумо низ биёедтон, бародар, ба Тоҷикистон, ҳатман ба ҷои мо биёед, меҳмон шин. Худованд барори кор диҳад ҳаматон. Ҳамкаме фикри мо муҳоҷирора кунем. Мехоҳам як борак чойхонатон равам, сари як пиёла шинам. Биёен, ҳатман биёен, инҷа ҷои нарроай. Ба пеш, ака, зинда бошӣ. Ака Исмоил, Қурутоб да гап нест, саломат бошӣ. Части 26:11 дара ёд накардӣ? 11, 26:11, части 26:11 мо командировка рафта будем, вақти шагадда буд, да ёдум астай ҳамаш. Ака Исмоил, сози, хубӣ? Алҳамдулилло, соз. Ҳами европейский хӯрокҳоро э, ай ман европейский нест, ҳама авқотҳои миллиай, бародарҷон. Привет, как тебе донатит? Я не знаю, честно говорит, Данил ба Белолусов. Насчет донатит я не знаю, это, наверное, другое приложение, нам там надо что-то добавить или что-то открыть, я не знаю, честно говоря, но мне не надо это донат панат. Я чисто от души разговариваю со своим другом, ну, подписчиком, чтобы, ну, веселиться. Все. Мне больше ничего не надо. Не донаты, панаты такие для, не для меня. Ака, повар дар кор боша ҳаста, яка 5 сол дар колхози Россия кор кардага, любойша метавонад. Дар ҷои ин Субҳон Холов? Чӣ хеле омем, брат, ватсапу дар кор. Ай Ҳоҷиҷон, Худованд сабру тия, бовар кун. Омин. Сумкадуз даёфтӣ? Не, наёфтӣ. Ассалому алайкум из Қазоқистона. Мардуми Қазоқистон, зинда бошед. Исмоил, брат, ҳами як ба як занира ташкил армия. Биё, гапҳои кӯдакӣ назан, бародар, ранги кӯдако гап зесӣ. Казанкабоб чанд сум шуд? Казанкабоб, казанкабоб ду намудай: 350 сум говияю 380 сум гӯспандӣ. Дузда карахчӣ зад, ба фикрам. Ака, ҳоли акция чӣ рафт? Ҳозирашда ягон акция нест, вале рӯзои наздик, иншааллоҳ, аксияи қурутоба мекушоем. Ҳатман, иншаалло, иншаалло. Салому алайкум, Исмоил номи дар кору пешаи раҳмат. Омин, омин. Ҳатман биён, бародар, армия қатиман мезанед. Яду табақ дар корай. Табақомон вай кува озмоӣ бо кӯдакбозӣ нест, брат. Охи ман бародар, ман спортсмен не, охи. Ман чия мега ки мана як ба як ҷанг. Ана ҷура як гуфтум ки насрени мана пароне ки бо хурдану сар мекунад. Бобои лангарӣ куҷода? Бобои лангариро намедонам ростига, бародар. Казанкабоб Москвада 450 рубл, бародар. Алҳамдулиллоҳ. Приятный Ирон, Тоҷикистон баъди ҷаноб рафтан аз байн рафт, метони равӣ, Исмоил. Ака, дар куҷои Москвада? Ман дар Москва не. Ман дар шаҳри Санкт Петербург. Эшкамба ман қатъи ту навистесам. Баха Саидов СМС нав ина омад охи. Ака, колия чӣ шид? Колия маҳкам аёлям. Алҳамдулиллоҳ. Чӣ да дар бораи бозӣ гап мезанам хапӣ? Дар бораи кадом бозӣ? Ҷоник, дар бораи кадом бозӣ? Охи СМС наомада. Э бача, ман ҳамин боло хонда омадесем, хонда омадесем, хонда омадесем. СМС-ото нест охи. Ака Исмоил, пага пеш мерам обеда. Гап нест, биёин ҳад Тоҷикистон да барф борид. Фаҳмиди, ҳамин рӯз хона қати гап задам, медонам. Ака Исмоил, шиками худат радавал дорад. Иқа мехӯрӣ, бас намекунӣ. Салому алайкум, созе хубе иншаалло. Алҳамд, пеши кафет парковка платная, ака? Не, бе не, платный неста. Қиморбозо. Дар бораи қиморбозо бисёр гап задагим ку. Дар бораи қиморбозо тамоми олимо гап задагианд, тамоми муллоҳо гап задагианд, тамоми блогерҳо гап задагианд. Ака ҷура усушай, Аллоҳ худаш ай Худованд ҳамаро тавфиқ диҳад ки ай раҳ гарданд ҷура. Вай дига усуша ку ӯ одами мефаҳмидагӣ ба ҳамун як насиҳати эшони Ҳоҷи Мирзо ё ки эшони Нуриддинам дар бораи қимор гап мегӯяд, чандин ба ҳамун як насиҳат мебиромадам, мерафтам. Повар дар кор нест, ака Исмоил. Чӣ хели повар охи? Мардуми Куйбеш зинда бошен. Амаки Исмоил, байчира замин лангарӣ гав занам, ранги лаблабу мегара. Нафаҳмидум рости гап. Тухм жарить кардан, картошка бирён. Э ҳа, шоҳ, ин чизое ту мепухтагӣ дар кор нест. Якбора бисёр акаҷон, ҳозир маро нахаду фиреб кардам. Ҳамин мегӯем, бародаро, гӯш намекунен ва вақте ки фиреб додантон, ба дигар таҳу боло мезанем ки вақт дер шудага. Дар ин гап чое мезанем. Рез дар ин гап чое мега ку. Гав мезанӣ, сирх мегара. Бародаро, Эфира мекушем, ҷуро. Аллоҳ нигаҳбонтон. Во, Исмоилҷон, сумкадӯз наёфтӣ? Не, наёфтем, бародаро. Савдо чӣ хелай? Алҳамдулилло, хуба. Салом алейкум, таға, тенҷи, хубӣ? Алҳамдулиллоҳ, раҳмат, ҷура. 1 соату 30 минут шуд, дар прямой эфирем, бародаро. Соат 23:26 шуда мешава. Юсуф Суфиёв, алҳамдулилло, хуб. Эфира мекушем, ҷура, мерем хона. Бо иншоалло ягон рӯзи дига гав мезанем. Чӣ гуфтед? Ака Исмоил, Тоҷикистон метонӣ ягон сухан кунӣ, як ду пачка доруи синепа роӣ кунам. Оҳ, дай Россия набудай синепа? Нависонда паат ҳами ҳами блогерҳо шайтонанд, бояд ятша сиёҳ кунанд. Эй, со нав омадем, хеле суҳбат кардам. Чо зан, брат, ту хурданта реклама мекунӣ? Ҳо, омин, хайрияти қадам дафъи бало. Омин, хайрияти қадам дафъи бало, аврои гузаштагиҳо. Худованд ҳамин ҷара баракатша зиёд гардона, ҳамин хонаро тӯйхона кунаву бо соли дига ҳамин чиғотӣ биёем, ҳамин хонада як ош занем, як дуо додашем. Як бародарам як дуо дод, манам як дуо додам. Чо карди ту? Омин, хайрати қадам дафъи бало нест. Хоби хуш. Синепар нестай дар иҷа, ҳамин Россияда синепар нестай, чи синепар соз меши сари пар. Метавони Қатар якмоҳа бевиза равон рави, Эрон 3 моҳа бевиза. Қанда бизан, Исмоилҷон. Омин. Исмоил, брат, бесиқа гап бите. Салом, э бародар, соати 12-и шав шуд охи. Дар шикаму ҷоном реклама кун, нари. Салом, сози, хуби? Ошхонат кадом тараф да, Исмоил? Ошхонам дар тарафи метро Приморский, ака. Ма Питер дам. Алло нигаҳ, худат куҷо шудаи? Ман дар метро Приморский. Ака Исмоил, билет Душанбе чанд шудай? Исмоил носои тоҷикӣ аст Питерда, ман намедонам. И як, и як. Исмоил бес, брат, и қайдига гап бите. Питерда куҷо шудаи, ака? Ман Питердаем, биё. Ман дар Питерам, дар метро Приморский, Железноводский 68-та, кафе Исмоил ҳамиҷа. Исмоил, адреса парто, мо ҳам бием. Снепара, ака Исмоил, Украина меброра барои вай. И табошо овардани вай проблема. Ака, ман тӯй дорум, жалко, дар Москва нестӣ. Салом, Исмоил, бес маним бухӯрум дар иштиёи ту, мани иштиё кардам. Зинда бошӣ. Исмоил, кам бухӯр, ки фарбеҳи бад кадай хита. Рост мегӣ, фарбе шудам. Исмоил, брат, барори кор, худода шери нар. Зинда бошӣ. Чӣ тамошо дорӣ? Повро. Рамазона катива. Рамазон ёд бигӣ. Повро рӯй када. Мегӯи. Жаровня гина мега бай ма ёд бигӣ. Агира чӣ буда? Азал гирифти, лесида оварди, сковородкаи холиро ман нишон додаши. Де, ман гуфтам тра, ку фақат ҳаму ҳама чиза ман ёд гирифтам унҷа жаровня. Диди дафт мегӯ. Ту я ошка бихӯрем, ова ба ма бугӯ, ки ту хата повар мегири, шашликора фур фур саршора резу. Исмоил, брат, ами Коля тоҷик чӣ шукро? Ошия да чи Коля маҳкама ёле. Ира чӣ мега? Дена. Ман мера гираги як соат хоб мерам, мехезим. Ака Исмоил, олиам хуб неста. То соати чанда кор мекуна кафе, ака? То соати 12, 11, 10, ҳар хел. Ака Исмоил, дар туюм омода натонӣ, зангат мезанам, рақс мекунӣ. Гап нест, Исмоил, ҷои хоби хуш. Зинда бошен, шуморам ҳаматон Алло нигаҳбонтон. Хоботон хуш, Алло нигаҳбон, паноҳактон ба Аллои нозанин. Даф хилсу. Э, даф шавад. Исмоилҷон, хобои хуш. Омин, омин, хобои хуш шумода. Ту хов намери, ака? Хов мерам, ин овози хов мерам, бародар. Исмоил, брат, билет дар кора Питер Душанбе. Питер Душанбе кайда? Салому алейкум, ва алейкум ассалом. Ман киштам, пеши кафе. Чӣ нависага? Кор гуна нест. Майл, давай, панотон ба Худо.